салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи мо. имрӯз мо шуморо бо муҳимтарин хабарҳо ошно месозем. ихроҷи 17 муҳоҷир ва 3 кӯдаки тоҷик аз Русия. ваъдаи Путин чӣ шуд? боз 20 муҳоҷири тоҷик аз ҷумла 3 кӯдакро тавассути фурудгоҳи кольцовои шаҳри Екатеринбург аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. мақомот мегӯяд, ки барои ҳамаи онҳо бо пули худашон билет гирифтанд ва аз буҷаи Русия барои ихроҷи ин 20 нафар ягон сум харҷ нашудааст. хадамоти приставҳои вилояти Свердловски Русия мегӯяд, 17 шаҳрванди Тоҷикистонро додгоҳи Русия бо далели вайрон кардани қонунҳои муҳоҷирати ин кишвар маҳкум ба ихроҷ карда буданд ва ба хотири аз ҳам ҷудо накардани оилаҳо кӯдакони онҳоро низ ҳамроҳашон фиристоданд. ин ниҳод мегӯяд, пули билети ин 20 нафар аз ҳисоби худи онҳову хешовандонашон ва кӯмаки ҷамъиятҳои тоҷикон ҷамъ шудааст ва аз буҷаи Русия барои таъмини ихроҷи ин 20 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ягон сум харҷ нашудааст. мақомоти Тоҷикистон чанд сол боз талош дорад, ки ба авфи муҳоҷирони худ дар Русия ноил шавад. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ин масъаларо дар поёни моҳи декабр дар мулоқот бо президенти Русия Владимир Путин дар миён гузошт. Владимир Путин дар душанбе гуфт, ки мо ин масъаларо баррасӣ кардем, дар умум роҳи ҳаллро ёфтем ва бар асоси тавофуқоти ба даст омада бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон кор хоҳем кард. Игор Шувалов, муовини сарвазири Русия, дар шарҳи ин изҳорот гуфт, Русия метавонад як қисми муҳоҷирони тоҷикро, ки қонуншикании ҷиддӣ накардаанд, аз рӯйхати сиёҳ берун кунад. Ба гуфтаи Шувалов, сухан дар бораи муҳоҷироне меравад, ки дар муҳлати таъиншуда, яъне дар давоми 90 рӯз қаламрави Русияро тарк накарданд ва бо ҳамин қонунҳои муҳоҷиратро вайрон карданд. Шувалов гуфт, ин авф метавонад то 200 000 нафарро дар бар бигирад. муовини аввали раиси ҳукумати Русия гуфт, ба онҳое, ки бо далели дар давоми 90 рӯз Русияро сари вақт тарк накардаанд ва қонуншикании дигаре надоранд, сафар ба Русияро иҷозат хоҳанд дод. онҳое, ки даст ба ҷиноят задаанд ва ё дар ягон фаъолияти ғайриқонунӣ даст доштаанд, ба онҳо албатта касе иҷозати вуруд нахоҳад дод. пуле, ки муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон мефиристанд, як манбаи асосии таъмини рӯзгори аксари хонаводаҳо дар Тоҷикистон дониста мешавад. Владимир Путин дар душанбе гуфт, соли 2016 муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба ватан 1.9 миллиард доллар пул фиристоданд, ки баробари 3 маҷмӯи маҳсулоти дохили Тоҷикистон мебошад. боздошти 40 муҳоҷири тоҷику узбек дар фурудгоҳ. дар ҷараёни амалиёте бо номи мигрант дар сохтмони фурудгоҳи Платов дар вилояти Ростови Русия 40 муҳоҷири корӣ аз Тоҷикистону Узбекистон бо иттиҳоми қалбакӣ будани ҳуҷҷатҳояшон боздошт шуданд. ҳоло ба ин мардикорон ҷаримаҳои баланд ва ҳукми зиндон таҳдид мекунад. пулиси Қавқози Шимолии Русия рӯзи 13 март хабар дод, ки дар ҷараёни амалиёти мигрант бо ҷалби нирӯҳои ОМОН ва ФСБ дар яке аз сохтмонҳои вилояти Ростов 40 муҳоҷир аз кишварҳои Тоҷикистону Узбекистон бо иттиҳоми қалбакӣ будани ҳуҷҷатҳояшон дастгир шуданд. ин муҳоҷирони Тоҷикистону Узбекистон аз моҳи октябри соли 2015 дар сохтмони фурудгоҳи байналмилалии Платов воқеъ дар шаҳри Ростов кор мекарданд. ба гуфтаи пулис, муҳоҷирони тоҷику узбек 1.5 сол пеш барои гирифтани патент аз ҳуҷҷатҳои қалбакӣ истифода бурданд. ин асноди қалбакиро моҳи сентябри соли 2016 ҳангоми тамдиди патенти корияшон дигар бора истифода бурданд. ин шаҳрвандони СНГ ба мақомот барои дарёфти патент ҳуҷҷатҳоеро пешниҳод намуданд, ки ташхис қалбакӣ будани онҳоро нишон дод. алайҳи ин 40 муҳоҷири дастгиршуда аз сӯи пулиси нақлиёти фурудгоҳи Ростов бар асоси моддаи 327 кодекси ҷинояти Русия бо иттиҳоми истифода бурдани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ парвандаи ҷиноӣ кушода шудааст. банди сеюми ин модда барои истифода бурдани ҳуҷҷати яқинан қалбакӣ ҳамчун муҷозот, ҷарима ба маблағи аз 85 000 ё корҳои ислоҳӣ ба муддати то 2 сол ва ҳатто ба ҳабс гирифтан ба муҳлати то 6 моҳро пешбинӣ мекунад. ҳамаи ин 40 муҳоҷирро аз маҳалли корашон ба боздоштгоҳи пулиси нақлиёт дар шаҳри Ростов оварданд. сохтмони фурудгоҳи байналмилалии Платов бо иқтидори солонаи қабулу гусели то 5 миллион мусофир дар ҳудуди ноҳияи аксаи вилояти Ростов соли 2014 оғоз ёфта, бояд имсол ба истифода дода шавад.
рӯзи 11 март дар шаҳри ваҳдат 7 нафар ҳалок ва 19 кас захмӣ шуданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, дар садамаи пурқурбонии рӯзи 11 март дар қабристони ҷамоати баҳории шаҳри ваҳдат 7 нафар ҷон бохта, 19 тани дигар захмӣ шуданд. сокинони ваҳдат шумораи ҳалокшудаҳоро 8 нафар мегӯянд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 13 март ҷузъиёти садамаи пурқурбонии рӯзи шанбе дар як оромгоҳи шаҳри ваҳдатро нашр кард. дар гузориши нашр шуда дар сомонаи вазорат гуфта мешавад, 11 марти соли 2017 тахминан соатҳои 14:30 ронандаи автомошинаи зил марди 41-солаи сокини шаҳри ваҳдат пас аз маросими дафн ҳангоми бозгашт аз қабристони ҷамоати деҳотии Баҳор дар ҳудуди қабристони мазкур аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада автомошинаро чапа намудааст. дар натиҷа бино ба гузориши вазорати дохила 6 мусофир, мардҳои 35, 32, 57-солаи сокини шаҳри Душанбе, марди 47-солаи сокини шаҳри ваҳдат ва марди 22-солаи сокини ноҳияи Нуробод ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. инчунин 19 нафар мусофирони дигари автомошинаи мазкур сокинони шаҳрҳои Душанбе ва ваҳдат ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гаштанд. пас аз чанд муддат як нафар ҷабрдида дар беморхона ба ҳалокат расид. вазорати дохила мегӯяд, тафтиши ин садамаи пурқурбонӣ идома дорад. ба гуфтаи шоҳидоне ки қаблан бо сомонаи ахбор суҳбат карданд, рӯзи 11 март як мошини боркаши зил бо тақрибан 25 ҷанозахон баъди дафни Рустам номи як мӯйсафеди 78-солаи бефарзанд аз деҳаи Ҷавпая ҷанозахонҳоро аз ин оромгоҳ, ки дар як теппаи баланд ҷойгир шудааст, пас меовард, вале тормозаш аз кор баромада ба ҷарӣ сарозер шуд. ба гуфтаи онҳо 6 нафар дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ҳудуди 20 нафар бо ҷароҳатҳои сангин ба бемористон бурданд. вале ду тан аз захмиён аз ҷумла сокини шаҳри ваҳдат Олимҷон Раҳимов дар бемористон ҷон доданд. табибони бемористони шаҳри ваҳдат мегӯянд, дасти кам 2 тани дигар аз захмиён дар вазъи сангин қарор доранд. 3 ҷавони дигарро барои табобат ба бемористонҳои шаҳри Душанбе бурданд. дуи онҳоро дар шаҳраки тиббӣ яъне Медгарадок ва яке дигар дар бемористони қарияи боло буданд. ба гуфтаи як табиб, ба 2 ҷавоне ки ба шаҳраки тиббӣ бурда шудаанд, хатари буридани дастҳояшон таҳдид мекунад. абдуназар Чилаев, посбони қабристони роҳатии ноҳияи ваҳдат, фоҷиаи рӯзи 11 март дар ҳамин маҳалро ба ёд оварда чунин нақл мекунад: соатҳои 2:30 рух дод. дар он рӯз пас аз маросими дафн тормози мошини борбари зил 130, ки бештар аз 20 нафар савори он буданд, аз кор монд ва сабаби мотам гирифтани садҳо нафари дигар шуд. мошини зил бо суръати баланд аз теппа омад ба дарахти канори роҳ бархӯрд. самти ҳаракаташ дигар шуд ва аз баландӣ ба поён лағжида ба як дарахти дигар бархӯрду истод. вақте дар ҷояш истод, аллакай 5 нафар ҷавон ҷон дода буданд. ман манаҳи 3 нафари онҳоро бастам. ин як фоҷиаи даҳшатнок буд. абдуназар Чилаев нақл кард, ки чӣ гуна чанд нафар аз тарс ва бо ҳадафи зинда мондан худро аз болои мошин партофтанд, вале ба замини сахту сангин бархӯрда ба ҳалокат расиданд. чандин нафари дигар аз сару тану гардан пой осеб диданд. мошини зил ҳангоми бо суръат поин омадан як пиёдагардро ҳам зер карда куштааст. миёни захмишудагон яке аз онҳо Мирзовалӣ, сокини шаҳри Душанбе буд, ки ҳоло дар шифохонаи марказии ноҳияи ваҳдат дар шӯъбаи шикастабандӣ ҳамроҳи 3 нафари дигар бистарӣ аст. Мирзовалӣ гуфт, рони пои чап ва дасташ сахт осеб дидааст. вақте аз қабристон баргаштем, тормози мошин аз кор баромад ва мошин бо суръат ба дарахт бархӯрд. бо ҳамин ман дигар ҳеҷ чизро ёд надорам. вақте чашмамро боз кардам, дар бистар будам. фоҷиа, ки дар тақрибан 20 километрии шаҳри Душанбе ба вуқӯъ пайвастааст, замоне ки мардум баъди дафни як пирамарди 78-сола аз шаҳри ваҳдат ба хона бармегаштанд. тамошобинони гиромӣ, мо дар ҳақиқат аз шунидани ин хабари нохуш хело ғамгин шудем ва ба оилаҳои ин маитҳо аз даргоҳи худованд сабри ҷамил хоҳонем. инчунин ба захмишудагони ин фоҷиа шифои комилро аз даргоҳи худованд талабгорем.